Элола байни гандамо, дилагма айт кандамо, бисёр доди фандамо, хушноз дори сарсарак, аймо наёби беҳтарак, аймо наёби беҳтарак. Элола байни гандамо. Субҳи содиқи мо. Hello. Hi, sorry. Good, good. I was running down the stairs, so I'm like, and I was watching you on the map, and I'm like, oh my God, I see her already. I'm like, the map is like behind a little bit. So. Hey, have a good day. Thank you. Алло, шоида ягон гапша нафаҳмидем. Чӣ мегава? Салом, подписчикои ма. Подписчикои ма, ма ҳамин роҳ гаштастам ё ки паридаистам? Кӣ медона? На таджикском давайте, вот. Ман тура дӯст медорам. Да. Да. Хуб, дӯстони азиз, ман як чизро ба шумо тавсия доданӣ ҳастам. Аз ҳамин чиз ман худам истифода бурдам. Ин барои шахсоне ки хунук гирифтагӣ доранд, простата доранд, тез-тез пешоб мекунанд, барои давомнокии ҳамхобагӣ, барои геморрой, ҳатто шахсоне ки геморрояшон кӯҳна шудагӣ бошад, бисёр бисёр муфид аст. Бовар кунед, дӯстони азиз, ҳатто занҳо метавонанд аз ҳамин чиз истифода баранд. Барои миёма, киста, дарди бачадон, хунук гирифтагӣ як доруе ҳаст ки бовар кунем бетаъриф зеби таъриф аст. Як бор шумо аз ҳамин харидорӣ кунед, натиҷаша бибинед, баъдан дар ҳаққи мо дуо мекунем. Духтараки хушрӯ, намерем ягон ҷо ужин кунем? Гӯш кун мара, ман медонӣ чӣ дорам? Чӣ дорӣ? Папарин дорам. Хиёлем ягон қаду бас дорӣ? Ман ҳам дар ин шаҳр бисёр чӣ дорам. Се-чор бизнес, се-чор хона, он ҳамун лексусчоам аймай, ин легатоам ку аймай. Чо кардӣ зиқ шидӣ? Инами ҳозир ҷудо шудаем. Ҷудо шудаем? Тура чо кард? Дилам дар ҳар дуи ту месӯзад. Дар падари ҳар ду. Агар пул банан мешид, ҳамаи дугмои ту дар Африка маймун мешиданд. Ина ҷоната тебе рӯзи 14 феврал муборак бошад, ҷон. Нестем одам ягон подарка дар 14 феврал. 14 феврал охи праздники во нест, баъд ҳаром ай 14 феврала, бача. Холаҷон, ду пивам бите, нефильтрованный, светлый. Э, гӯш кӯ, ҳамун история ки қатъи Диловар шинос шудаги буди ку, ҳамун як борга нақл ки чорта кайф кунем, просто кинои индийский ку дам мегирада пеши история. История шинос шавӣ ма Диловар. Як рӯз борон борида саб тобистон, неми тобистон, ил тобистон сар нашудаги буда ки бояд тобистон короче сар мешид. Ага, баъд? Баъд забиран. Хеле борони баҳора кайку, короче ҳам хеле борида будак. Баъд? Баъд вай. Баъд? Ба ма ай вай омадаста будам, ай дарс омадаста будам. Ага, баъд? Мича часпони, короче ҳам хеле мехондам. Баъд? Ай дарс баромадам, короче ҳам борон да таво сахт шуд ки ба гирифтум, вай кардам. Короче давидам таки дарахт даромадам ки. Баъд? Хеле китф ба китф мезанӣ ку, ҳам хеле шуда. Ой бобой, как же интересно. Задем, кашни нигоҳ кардам ки Диловарае. Ба гуфт пешта нигоҳ намекунӣ, духтарак хушрӯ. Ки надидам тонам ба хушиш, бам хушнос шудем. Ой бобой, инаетам всё? Блин, ранги кино индийский кадаем, хи ҷанг, ҷанг, ҷул, ҷанг, ҷул, ҷанг, ҷул, охир ошиқ мемирам, хали шуд. Шӯхӣ шӯхӣ, оне ки ман намефаҳмам ин историяро барои чӣ публикатсия мекунанд. Духтараки хушрӯяки мурғобӣ, ошиқи шудум ман бачаи кулобӣ, ошиқи шудум, биё мерем Кулобҷон, ман мегирумун мекунем мо туи калон. Фасли баҳор биёяд, фасли баҳор биёяд, вақти суруд меояд, вақти суруд меояд, кулоби бача ай гапон бӯи дурӯғ меояд. Ана бача мардак тарафдори Мерседес ай. Далер, знака, ана знака бине. О, очки яги, очки яги. Номи чи ай? Далери блогер. Далери блогер. Тарафдори кадом мошини? Мерседес Бенз. О, ана. Ана бача, рӯзи заказ дар пеши Мерседеси 223 мешини, а? О, 23 оригинал. О. Шербачакои ғариб, мегум янгатон насиҳатгар шидаира бини. Нами интернет асоф намтари ҳофизои данг девона биромада, ёхи нав биромадан, нами шумора ки гӯш мекунад, як савол. Ака, исмаро гӯш ке, Фархунда. Ол бе як видеои дига шамонум, ба гап занем дар бораш ишавем. Муҳаммад, сози хуби, саломатиёт созан, чӣ ҳол дорӣ, Муҳаммад? Кай зан мегирӣ? Мора дар тӯй файрод кунӣ, Муҳаммад. Мара гӯш ка, ака, ту худат як беномус, як беобрӯ дар ҳамин соҳаи интернет, ай ҳама ҷиҳати беобрӯгӣ, беномусӣ ту диплом дорӣ, фаҳмидӣ, долбоёб? Ки ҷо мехези, бо як каси дигара гап мезанӣ. Ҳамин зиманранида унам биние ки качика боре, ай ин ҳами тура ҳамун биниш обрӯш болоай. Худоро шукр мегӯем, ранги туи долбоёб нест. И як баъд мешин ҳами Золушка ҳамира мегӯянд ки ай мақсад сағирай. Валлоҳи қасам, пуштӣ намегирам, бародаро, просто мебинам, як одамо ҳамира ответ додесиян. Именно баъзе занҳо, охи хушон, як бор худтона дар оина бине, паат киен. Тамоми ҷота мерори, дар публика нишон метиҳӣ, оли ид накарда, утари тамоми ҷота гуфти ӯ гапо. Дар личный зиндагитонам я беобрӯ, шармандаен, дар публикаам ҳаму хеле ки ҷо паат бо мехези. Як мисол бигирем, гуруби сахт нараса, як кам тарак бесоҳиба ка мебинем, ба дига ама дина мехези, дар бораи ҳам гап мезанӣ. Хай, ё акам як худоӣ гузарондиян, ҳам чор хеш табори хушона, ӯ консерт намондиян, ё худоӣ буд, маърака буд, ҳам чор кас буд. Охир Матин Пирзода омад, маърака тамом шид. Барои ҳамон гӯш ки мараи, Фархунда, дафше накунем, беақлен чин. Валлоҳ, бо мегум, бародаро, пуштӣ намегирам, просто Золушкара мегӯянд сағирай. Ман намехоҳам ягон сағира мӯи танаша даст бизанам. Ба ҳамн хотир хиёл мекунам, мара правильно фаҳмидан. Ҳамо одамое ки ҳамёро ответ додеси, шумо як бор оинара инохе бумон, лицои рожаи ҳароми хута бин, ба гап за, охи беақл. Салому алейкум. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта, райдер ванилем, подарка да дуруни торта. Басои бузбала, баробари гӯш кардани рэп, наҷум ба кала, адреналин да мағзи сарам, баробари задани бит.